омикрон ин мутатсияи нави COVID-19 мебошад. онро оғози ҳафтаи гузашта мутахассисони созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ расман ба қайд гирифтанд. ин нави мутатсияи COVID-19 аввалин шуда дар африқо пайдо гардида хатарноктарин ба ҳисоб меравад. зеро давоми як ҳафтаи пайдоишаш аллакай дар 23 давлати дунё ошкор гардидааст. дар ин бора Сардухтури Маркази назорати давлатию санитарию ва эпидемиологӣ дар вилояти Суғд Тахмина Усмоноваки субҳи имрӯз бо ташкили брифинг ба хабарнигорон иттилоъ дод. Вай гуфт барои пешгирӣ намудани ин бояд ҳар нафар аз ваксинатсия гузарад. Дар акси ҳол эҳтимолияти вазнин гардидани вазъи эпидемиологӣ ва зери хатар мондани саломатии шахси ваксина нагирифта вуҷуд дорад. дастурҳое ки аз тарафи ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ ва тибқи дастурҳое ки дар он давлатҳое ки ин штамм аллакай дарёфт карда шуд, ягона роҳи наҷот, халосӣ, пешгирӣ ин ваксинатсия боқӣ мемонад, ки он ваксинаё ки имрӯз мо карда истодаем бар муқобили ин штамми вирус ҳам яъне ки ғолиб меояд. ин штамми нав асосан дар 43 намуди мутатсия дорад. яъне ки агар ки штамми дельта 18 намуди мутатсия, яъне ки дигаргуншавии сохти вирус бошад дар 18 ҳолат, штамми омикрон дар 43 ҳолат ҳаст. яъне ки ин аз штамми дельта ҳам фаъолтар мебошаду сатҳи сироятёбиш тезтар. дар худи Африкаи ҷанубӣ агар ҳафтаи гузашта теъдоди он шахсоне ки ба ҳамин штамм гирифтор шуданд 1% бошад, ба ҳолати имрӯза аллакай 30%. дар вилояти Суғд ҳоло вазъи эпидемиологӣ вобаста ба COVID-19 идорашаванда мебошад, вале новобаста ба ин таҳдиди дигарбора ба қайд гирифтани ин бемории хатарнок вуҷуд дорад. маҳз аз ин рӯ қарори махсуси Сардухтури идораи санитарӣ ба имзо расид, ки аз ин пас дар маъракаҳои тӯй азодорӣ меҳмонон ва соҳибони маъракаҳо бидуни шаҳодатномаи ваксина иҷозати барпо намудани маъракаро надоранд. меҳмонони маъракаҳо низ дар даст шаҳодатномаи ваксинаро бояд дошта бошанд. дар акси ҳол аз иштирок ба тӯй ва ҳам маросими азодорӣ маҳрум мегарданд. ин ҳолат зери назорати ҷиддӣ гирифта мешавад. ин ҳатман аз тарафи кормандони марказ, инчунин кормандони нозирони минтақавӣ назорат бурда мешавад. нисбати он тӯйхонаҳое ки ҳаминро ҷорӣ намекунанд, ҳатман чораҳои ҷаримабандӣ андешида мешавад то манъ кардани фаъолияти онҳо. ҳамаи ин танҳо ба хотири пешгирии беморӣ, ки беморӣ паҳн нашавад. барои он ки дар аввали пандемия мо бисёр таҳлилҳои эпидемиологие ки гузарондем, маҳз аз тӯй, аз маросими дафн, аз ҳамин ҷоҳо бисёр сироятёбӣ шуд. барое ки дар як тӯйхона мардум бисёр мешинанд. буд ҳолатҳое ки тибқи дастурҳои ситоди ҷумҳуриявӣ то 40 нафар тӯйро гузаронданд. аз ин лиҳоз ин барои ин тамоми қишрҳои ҷомеа, ҳам ҷавонон, ҳам занҳо, ҳам тарабхонаҳо, ҳам кумитаи дин, ҳамаи мо бояд ҳамакаса корбарӣ кунем, ки мақсад якта, фақат ваксинатсия кунонӣ бештар шавад. дар вилояти Суғд вазъи ҳолати ваксинатсия бар зидди коронавирусро мебояд тарғиб намуд, зеро рақамҳои омурии мутахассисони муассисаи давлатии иммунопрофилактика эпидемиологҳоро чандон қаноатманд намекунад. то имрӯз ҳамагӣ 45.1% аҳолии вилоят аз вояи якуми ваксина гирифтаанду халос, вояи дуюм бошад 35% ташкил медиҳад. маҳз барои ҳамин гирифтани ваксинаро ба ҳар нафар тавсия медиҳанд, то саломатии сокинон ва аҳолии кишвар аз вирусҳои хатарнок ҳифз карда шавад. 6 моҳ баъд ваксина мегиранд. ҳозир давоми дуюм, сеюм шабонарӯз агар ки таваллуди ягон хел ориза, яъне ки аллакай вақтҳо ҳам ваксина гирифта метавонанд. ва он бемороне ки бемории сироятии ковидро аз сар гузарониданд, аллакай баъд аз 14 рӯзи сиҳатшавӣ метавонанд ваксинаро гиранд. лекин аз чӣ сабаб ки дар байни мардум паҳн шудааст ки ман бемор шудам, баъд аз 6 моҳ мегирам. ин хел гап нест. ҳозир баъд аз 14 рӯз бояд гирам.
ваксинатсия намудани аҳолӣ дигарбора аз мавзӯъҳои мубрами рӯз гардид, зеро мутатсияҳои COVID-19 то рафт хатарноктар мегардад ва саломатии сокинони осебпазир, махсусан онҳое ки ваксина нагирифтанд, зери шубҳа мемонад. Аз ин рӯ эпидемиологҳо қатъиян талаб мекунанд ҳар нафари аз 18 сола боло ваксина гирад, то вазъи эпидемиологӣ ногувор нагардад. Масалан, ноҳияи айнӣ ки оид ба ваксинагузаронӣ фаъол мебошад, дар даромадгоҳаш нуқтаи ваксинаро ташкил кардааст. ҳар ронанда ва мусофир ки аз самти хуҷанд ба пойтахт меравад, агар ваксина нагирифта бошад, ваксина мегирад ва шаҳодатномаи онро гирифта пас ба роҳ мебарояд. ин яке аз воситаҳое мебошад ки сокинон ба ваксина ҷалб шаванд. барои ин ки ҳамин эътимод пайдо кард ки агар ҳамин воя нагирад ӯ хавф таҳдид мекунад, хавфи мурдан таҳдид мекунад. аз мо ҳамин то андозаи эътимод бахшида натавонистем мардум ба мо бояд ҳамин муҳимияти ҳамин воя, муҳимияти ваксинасия нисбати саломатии инсон аз наздик мисолҳои мушаххас кати гуфтан омода кор фақат дар коғазу дар ҳам телевизор хатои гузарон кати кор буд намешавад. ҳадафи ташкил намудани брифинг аз ҷониби Сардухтури Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ вилояти Суғд ин пеш аз ҳама ҷалби сокинон ба ваксинатсия ва тариқи он кам намудани хавфи бемории сироятии COVID-19 ва мутатсияҳои он мебошад. барои пас намудани ин хавф на танҳо кормандони тандурустӣ, балки ҳар шахс мусоидат карда метавонад ки ин ҳам бошад гирифтани ваксинаи ройгон аст. зурши мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилооти хабар.